салом алайкум тамошобиёни азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин навори моро то охир гӯш кунед. яъне ки навори мо макони яъҷуҷ ва маъҷуҷ аст. бар ҳамаи шумо маълум аст ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ фейсбук ва накласников ва дигар сайтҳо мебинем, мегӯянд ки ҳаст блогероне ки мегӯянд макони яъҷуҷ ва маъҷуҷро ёфтем ва баъд ҳамин қадар сум дар кор аст барои он ҷо рафтан ва гап бисёр ҳамин хел наворҳо бисёр мекунанд. хуб, як гапро бар шумо мегӯям. макони яъҷуҷ ва маъҷуҷро ғайр аз худованд ҳеҷ касе намедонад. агар ғайр аз худо касе ӯро медонист, бовар кунед, бо тараққӣ ёфтани техника ва технология албатта олимҳо пайдо мекарданд, олимҳо исбот мекарданд ва олимҳо макони яъҷуҷ ва маъҷуҷро меёфтанд. хуб, баъзеҳо гуфтанд дар яман аст, дар қазоқистон аст ва бисёр ҷойҳоро ҳам гуфтанд ва баъзан наворҳо ҳам гирифтанд. хуб, албатта чунин сабтҳо, чунин наворҳо бениҳоят зиёд буд ва хеле ки гуфтам, онҳо ҳама дурӯғ аст. он наворҳое ки онҳо мекунанд дар бораи яъҷуҷу маъҷуҷ суҳбат мекунанд ва мегӯянд ки маконашонро ёфтем, дурӯғ аст. ва ин наворро ман ба хотири чӣ кардам? Ба хотири оне ки шумо ба ҳамин суханҳо бовар накунед. боз мегӯям ки макони яъҷуҷ ва маъҷуҷро ғайр аз худованд ҳеҷ кас намедонад ва ҳеҷ кас пайдо карда ҳам наметавонад ва дар ин бора ҳеҷ кас маълумот надорад. зеро рӯзи қиёмат ва пеш аз оғози рӯзи қиёмат шояд дар ин бора маълумот худам надорам ва яъҷуҷу маъҷуҷ мебароянд фақат аз ҷое ки худованд амр кардааст, аз ҷое ки худованд гӯем ӯро медонад ки дар куҷо ҳаст. барои ҳамин шумо ба ин сафсатаҳо бисёр бовар накунед. худо нигаҳбон.